салом алейкум дӯстони азиз, оиди инами рекламае ки дар телеграм-канали Некрушоу мебурояд. Кор да Англия гап мезанем. Бо диққат навора то охирша гӯш кинем дӯстони азиз. Ҳамин рекламаро мо намемонем дӯстони азиз. Илтимос, бисёриҳо савол мекунанд ки Некрус ҳамира реклама кест ё ҳамин чиз ростае ё ки дурӯғай. Ман аниқша намедонам ки ин ростае ё ки дурӯғай. Ҳамин чиза ман намемонам дӯстони азиз. Ҳамира ҳамун телеграм худаш мемона. Дар телефони ман ҳамин чизо намебурояд, фақат телефонҳои шумо да мебурояд дӯстони азиз. Мақсади гап ҳамиае ки то што шумо дар ин медроед намедроед, иш кори шумоай. Ман совет наметем ягон каса. Ё ҳамин телеграма ки реклама мехаранд, ба ҳамин телеграма дар ҳамин группаҳои мо ҳамира бе иҷозати мо мақсад телеграмаро продуктаи худшай мақсад паҳнш кардан мегиранд. Мо пеши ира гирифта наметонем ва иёра иҷозатам хеле маҳкам кардаам наметонем ки ҳамин чизота нагзор дар канали мо. Аз ҳаматон хоҳиш мекунем ки ҳамин чиз мақсад ай тарафи ман намешавад. Мара бовар карда ҳамин чизда надроен бо ягон сум насӯзен. Раҳмат барои дастгирии беҳтаринтон барои фаҳмиштон.